То дараҷаи чанд қай дар кор буд барои вай, барои вазни вай, ва иҷро мекард. Дар маърака тамошо кардам, назорат кардам, дидам, ки ҳамин бача қобилияташ нағз, майдаак, чолок, як ҳафт нафара зад. Заҳмат ҳам мекаши, меҳнат мекард. Ҳамин хел 2 сол кор кардем, 2014 сафарбар шуд ба чемпионати ҷаҳон. Ӯ як бачаи деҳотӣ буд, ки орзуҳои ширини кӯдакӣ ӯро ба фатҳи қуллаҳои баланд бурд. Агар ба феҳристи мусобиқаҳои иштирок кардааш назар кунем, аз чемпионати Тоҷикистон то чемпионати ҷаҳонро дар бар мегирад. Нафаре, ки сулолаи паҳлавонии пайвандонашро идома дод, чун бобову амакҳояш дар риштаи гӯштини миллӣ майдондорӣ мекарданд. Аз тамошои гӯштингирии онҳо ба ваҷд омада, ин роҳро пеша кард. Солҳои фаъолияташ ӯ рӯи майдонҳои беҳу боло ҳунарнамоӣ карда, дар риштаҳои гӯштини миллӣ, ҷудо, самбо ва кураш ба нишондодҳои чашмрас даст ёфтааст. Амакиёмон палвон буд, бобимон палвон буд. Як ҳавасманд шудем, ки ҳамин ранги бобимон, ранги амакимон, ранги ҳам Дониёр палвон устозмон мешавад, ҳамин палвони хуб шавем, ҳамин майдононро баромад кунем, номбардори ҳам Тоҷикистон шавем, парчамбардори Тоҷикистон шавем. Ҳам машқ кардем. Дар вақти мо ёш будем, ҳам қишлоқҳода гӯштино мешуд, деҳода гӯштинои майдон наврӯзӣ мешид, ҳамҷо баромад мекардем. Аҳтам Бурхонов, Аҳтамай аввали устози мо, ба дасти ҳамон рафтем, машқа оғоз кардем да. Душвортар буд, ҳамин разминкаҳо давай азоб мекашидем кам-кам. Ҳай, устозмон ёд медод, усулҳоро ёд медод, тамрин медод да, ман ёд гирифтем. 2005 буд, шаш будам, хеле буд да, синфи 10, нӯҳ, 10 будем. Баъд ҳамин машқ кардем, мусобиқаҳо ҷумҳуриявӣ иштирок кардем, аввалин бой додем, ҷо нагирифтем, бо машқҳоро сахттар кардем, тамринҳоро мустаҳкам кардем. Дадахон Қурбоналиев, паҳлавони шинохтаи тоҷик, 11 июли соли 1989 дар деҳаи Нурафшони ҷамоати даҳсолагии Истиқлолияти шаҳри Турсунзода ба дунё омадааст. Ҳунарнамоӣ кардан дар гӯштинҳои суннатӣ ва бо шикаст додани рақибони пурқувват, Дадахон тавонист дили ҳазорон мухлисонро шод гардонад ва баъдан маҳорати хуби гӯштингирии ӯ таваҷҷӯҳи мураббиёнро низ ҷалб намуд. Гӯштинои суннатида баромад мекард. Ҳамин хел фикри шахсии ман ҳамин буд, ки гӯштингирои нағза ман аз ҳамин гӯштинои суннатӣ ҷамъ кардан мегим паҳлавонро. Яке ай маъракаҳои беҳтарини ҳамин дараи Алмосӣ як гӯштини суннатӣ шид. Ҳамунҷа дар маърака тамошо кардам, назорат кардам, дидам, ки ҳамин бача қобилияташ нағз, майдаак, чолок, як ҳафт нафара зад, ба тахтапу зад. Хад насиб да буда, ҳамин бачаро ҳамунҷа дидем. Баъд чанд қабат бо гӯштин шид дар ноҳияи Ҳисор, Туда таги ҷода. Ҳамунҷода баъд вор хӯрдам. Боз ман хостам, ки бачара ай наздик шиносам. Файрод кардам, гуфтам: «Бачам, ҳамин хел ту бачаи нағзи ояндадорӣ, ман тура дар толори варзиши худам қабул мекунам Душанбеда. Агар хоҳӣ, ман дар таи дастам мегирам, машқ мекунӣ». Баъд гуфт: «Ман падарма гуфт пурсум». Баъд як рӯз қати падараш омад ҳамин толор. Қати падараш гуфт: «Устод, гуфт, ҳамин писари моро даъват кардем». Ман гуфтам: «Ба ҷони дил, марҳамат». Қабул кардем. Бачаки ёш машқ кард, тамрин кард. Бо даъвати Хайрулло Иззатов Дадахон расман ба тамринҳои гӯштини миллӣ машғул шуд. 2 сол машқварзӣ намуда, дар чемпионату мусобиқаҳои шаҳриву ҷумҳуравӣ ширкат намуд, ки натиҷаҳояш мураббиёнро қонеъ кард. Дар мусобиқаҳои байни ҷавонон чемпион шид, дар мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ байни калонсолон чемпион шид. Чемпион яккарата не, чандин борҳо, қариб 10-15 бор чемпион дар вазни худаш. Бемуҳобо гӯштини миллӣ пойдевори дигар намудҳои гӯштин дар кишвари мо ба ҳисоб меравад. Ҳар нафаре, ки ба ин ё он намуди гӯштин мепайвандад, ҳатман ки аз мактаби гӯштини суннатӣ мегузарад. Дадахон Қурбоналиев низ хост аз гӯштини миллӣ ба ҷудо гузарад ва рафт назди Ризқиддин Раҷабов. Мо асосан ҳамин гӯштини миллиро шурӯъ кардем. Майдонҳо бисёр мешид, наврӯзиҳо баромад мекардем гӯштини миллӣ. Баъд студент шидем, 2007 донишгоҳи аграрӣ дохил шидем. Бо тамринҳоро пеши Иззатов, Хайрулло Иззатов оғоз намудем. Уҷа мусобиқаҳои гӯштини миллиро буридем. 2012 баъд пеши Ризқиддин Раҷабов рафтем, бо гӯштини дзюдоро омӯхтем, мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ иштирок кардем, ҷои аввалро гирифтем. Дадахон Курбоналиев таваллуд 89, вазн 90 кило. Яъне ки ин хел ман вайра ба толор қабул кардам. То ин вақта вай, Дадахон Қурбоналиев, яке паҳлавонони шинохтаи майдонӣ, яъне ки аз Турсунзода, ҳамчунон дар мусобиқоти ҷумҳуриявӣ қаҳрамони гӯштини миллӣ буд вазни худда. Бо розигии мураббӣ ва падарашон ин корро ба анҷом омад. Хай, 2002 мо сар кардем кор қати вай. Вақте ки толори мо омадан, тарафи рост гӯштин мегирифта фақат. Ҳоле агар аҳамият диҳем, ҳам тарафи рост, ҳам тарафи чап бисёр бандои нозуки гӯштинро иҷро мекунад. Яъне ки вақте ки чӣ истеъдоди худододӣ бошад, бисёр осона кор кардан қати варзишгар. Хай, тайёр кардем, қаҳрамони Тоҷикистон шуд. Яъне ки мо 90 кило, баъд оста оста ва байнда кор рафтам, хел 100 кило гузашта набошам. Мо аз вай дар вазни 90 кило бисёр бисёр чизҳои мунтазир будем, ки натиҷаи баланд медод. Яъне ки ҳам қаҳрамони самбо шуд, ҳам қаҳрамони дзюдо шуд дар ҷумҳурӣ. Акнун Дадахонро зарур буд, ки худро пурра ба тамрин диҳаду аз нозукиҳои гӯштини ҷудо бохабар шавад, чаро ки ӯ баъди пирӯзӣ дар чемпионати Тоҷикистон ҳамон сол, яъне 2014, ба чемпионати ҷаҳони ҷудо сафарбар мешуд. Ризқиддин Раҷабов бо ӯ зиёд кор мекард. Ҳаст бачае, ки мехоҳад кардан, бачае ҳаста, ки уна таги чӯб мекунӣ, ки баъд машқ кунад. Ростӣ, он дараҷаи дар корӣ меовардем, вақте мерасондем, ҳар як кас чӣ хел гӯяд, ҳамин сатили 10 кило ҳеҷ вақт 11 кило бор намебарад, пур мешавад, лабез мешавад. Яъне ки то дараҷаи чанд қай дар кор буд барои вай, барои вазни вай, вай иҷро мекард. Бениҳоят маҳораташ хуб буд, варзишгари хубам буд, варзишгари худодод буд. Заҳмат ҳам мекашид, меҳнат мекард. Ҳамин хел 2 сол кор кардем, 2014 сафарбар шуд ба чемпионати ҷаҳон. Соли 2014, Челябинск, Федератсияи Русия, чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо. Дадахон бори аввал аз Тоҷикистон берун рафт. Ӯ дар вазни 100 килограмм кишвари моро намояндагӣ мекунад. Дар вохӯрии аввал Дадахон бо намояндаи Украина Дмитрий Бережни андари майдон шуд. Рақобатро хуб шурӯъ кард, ҳариф аз ҳамлаҳои ӯ мегурехт, вале дар ин қувваозмоӣ кораш омад накард. Рақиб маҳорати хуб нишон доду варзишгари моро ба тахтапӯш афтонд ва Дадахонро аз идомаи рақобатҳо маҳрум кард. Аввалини бор, ки ман ай берун Тоҷикистон якум бор берун иштирок намудам, мо таҷриба надоштем. Баъд уҷа ҳамраҳои рақибои хубтар буд. Баъд аввалин рақиб мо вай буд, Аз шаҳр Ҷумҳурии Украина давайда мағлуб шудам. Фарде ки Тоҷикистона буриду ҷаҳон мерад, ин яъне нотайёрӣ ҳисоб мехӯрад. Яъне барои чи? Барои чемпионати ҷаҳон ҳатмӣ бояд гранд-слам, гран-при, яъне ки мусобиқаҳое ки берун аз Тоҷикистон аст, ҳатмӣ ақаллан, яъне ки агар ки мусобиқот як 5 моҳ ё 6 моҳ ё ки 7 моҳ ё охири солда бошад, 6-7 мусобиқоти бо тамринои беруна бояд ҳатмӣ дошта бошад ҳар як варзишгар. Мо фақат қаҳрамони Тоҷикистон шудем, рост ба ҷаҳон рафтем. Аз ин сабаб, яъне ки рӯҳан, яъне ки психологически тайёр набуд барои рава, қувват, ҷисмонан, техника, тактика дараҷаи олӣ буд. Фақат ки вақте муҳити калон мешавад, чемпионат ҷаҳон, унҷо, мебахшед, 200 давлат зиёд кор баромад мекунад, ҳақиқатан касе набошад, похӯрда мешавӣ якум борда. Шикаст хӯрдан дар чемпионати ҷаҳон барои Дадахон охири кор набуд. Ӯ боз тамринҳоро бештар карда, соли 2014 дар Гран-прии Тошкент ширкат намуд. Ӯ дар даври аввал озод буда, рақобатҳоро бо ҷудочии узбек Саид Қурбонов аз марҳилаи дуюм шурӯъ кард. Бар муқобили ҳарифи узбекаш хеле маҳорати олӣ нишон дода, бо имтиёзи иппон пирӯз гардид. Мартин Пачек аз Шветсия ҳарифи навбатии Дадахон ба ҳисоб мерафт. Қувваозмоии ҳарду хеле дуру дароз давом кард. Маълум буд, ки қувваҳо баробаранд, чун мушоҳида мекунем, паҳлавонон дутои огаҳӣ доранд ва довар дар сонияҳои охири қувваозмоӣ ба Дадахон огоҳии сеюмро доду пирӯзиро ба ҷудочии Шветсия. Барои Дадахон Қурбоналиев як шонси дигар боқӣ монда буд: қувваозмоиҳои тасаллобахш барои зинаи сеюм. Паҳлавони мо бо ҷудочии шинохтаи Ӯзбекистон Рамзиддин Саидов андари майдон шуд, вале кораш омад накарду аз ин мусобиқот ҳам дасти холӣ ба ватан баргашт. Баъд аз он бо машқа сахттар кардем, ки ҳам результатҳои хуб тем берун ай Тоҷикистон. Баъд 2014 моҳи октябр буд, ана ба шаҳри Астана, Ҷумҳурии Қазоқистон, гӯштини намуди қазоқкураш, гӯштини қазоқӣ баромад кардем ва ҷои сеюмро ишғол намудам. Бисёр дили мухлисони қазоқро ёфтагӣ, беҳад. Чанд мусобиқоте агар ки гузарад, ҳатмӣ даъват мешаванд. Ҳама харҷу хароҷ аз тарафи Федератсияи Қазоқистон, барои он ки мухлисҳо бисёр ҷалб мекунанд. Ҳатто ёд дорем, ки як мусобиқоти ҷаҳонӣ буд, унҷа ҳамин чиз, маблағи мукофот, ҷоиза 100 000 доллари амрикоӣ буд. Се муҳориба бура ва ду муҳориба ё як муҳориба бохтан ва аз сабқати ҷои вай шуданд, маҳрум шуд. Барои ҷои чорум шуданашон 4000 доллари амрикоӣ доданд ва барои гӯштини хуб, барои партофти хуб 6000 доллари амрико ҷоиза доданд. Яъне ки то чӣ андоза гӯштини тозаи фасон гирифтанд. Баъд аз барандаи медали биринҷии гӯштини қазоқкураш аз соли 2014 то соли 2018 Дадахон Қурбоналиев дигар дар мусобиқаҳои берун аз кишвар ширкат накард, вале қариб ягон гӯштини суннатӣ дар қаламрави Тоҷикистон бе иштироки ӯ сипарӣ намешуд. Мардуми варзишдӯсти Тоҷикистон аз гӯштингирии ӯ дар майдон ҳаловат бурда, ҳар гоҳе ки Дадахон ба майдон мебаромад, бо садои баланду кафкӯбӣ истиқболаш мегирифтанд. Ба қавле, ӯ бо паҳлавонони рақами яки кишвар андари майдон мешуд. Усулҳои гӯштини миллии тоҷикиро хеле олӣ ва моҳирона иҷро мекард. Ҳамин боис шуда, ки мухлисону мураббиёни гӯштин ба ӯ баҳои баланд диҳанд. Чанд маротиба Дадахон Қурбоналиев дар гӯштинҳои наврӯзӣ соҳиби шоҳҷоиза гардидааст. Ҳамаи маъракаҳои суннатида мегирад, ҳама одамо боҳо метиҳанд. Ман маонатим мураббиё медонад, ки бачае мешидани синни соли худша ҳамаша мезад. Дар мусобиқаҳои байналмилалӣ мана бинен, чандин мусобиқаҳо курашу бигем, дар Қазоқистон, дар инҷа мана баромад карда, обрӯи Тоҷикистона баланд бардошт. Баъд аз майдондориҳо дар гӯштинҳои суннатӣ бо гузашти 5 сол, яъне соли 2019, Дадахон Қурбоналиев дар ду мусобиқаи сатҳи ҷаҳонӣ, ки дар шаҳрҳои Бухоро ва Термизи Ӯзбекистон доир шуда буд, ширкат намуд. Ин навбат аз риштаи гӯштини узбеккураш. Дар ин мусобиқот паҳлавони тоҷик беҳтарин ҳунарнамоиро нишон дода, рақибонашро як як пушти сар мегузошт. Бо шикаст додани ҳарифонаш аз Афғонистону Туркманистон ва Ҳиндустон ба даври ниҳоӣ баромад. Дар рақобати ҳалкунанда Дадахон бо варзишгари мизбон андари майдон шуда, бо гирифтани огоҳӣ рақобатро бохт ва дар зинаи дуюм парчами моро боло бардошт. Ва ин охирин мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ барои Дадахон ба ҳисоб мерафт, вале мураббиён аз ӯ умеди зиёд доштанд. Судогарӣ мекард. Ҳозир мо яке аз паҳлавонҳо дар вазни мутлақ, яъне мутлақ не, вазнин, яъне сангин, ҷамъи 100 кило ё то 100 кило, беҳад паҳлавони хуб доштем. Яъне ки агар боз ҳозир мегӯм, ба нафси иззати ягон кас нарасем, дар ин вазн аз ҳама, яъне партофтҳои хубу техникаи боло нишон медода ин бача ҳозирашда. Барои ҳамин мо метавонистем, ки як паҳлавони хуби хуби тайёр кунем. Дар вақти тамринҳо беҳад сабук буд қатъ, барое ки алфам буд, бачаи вазмин буду ақлш пурра буд, медонист, ки чӣ бояд кор кунад. Ман мисол ки як усула нишон додам, ӯ чандин карат боз зиёд мекарду, бо дигар усулҳо дар ҳаракат. Ман медонистам, не, бачаи мефаҳмидагӣ буд. Ин ҳамон маконест, ки замоне Дадахон тамрин мекарду бузург шуд. Лаби дарё, макони хубу ҳавои форам. Ӯ як як шогирдонашро ин ҷо ба ҳавои тоза меорад. Бояд бигӯем, ки имрӯз Дадахон мактаби худро дорад ва ба ҷавонону наврасони деҳаҳои дур аз маркази шаҳр гӯштини миллӣ ва ҷудоро меомӯзонад. Ман ҳамин деҳада таваллуд шидам. Ана саҳриё мебуромадем, ин ҳами лави дарёда тамрин мекардем, саҳрӣ медавидем. Мо дар шаҳр дуртар буд, мушкилтар буд рафта омадан. Ҳар рӯз аз ҳамин ҷо маркази шаҳр мерафт? Ҳар рӯз маркази шаҳр мерафтем, ҳамҷо тамрин кинӣ. Толоро набуд дар деҳо, мушкилтар буд да мо дар рафта омадан. Саҳриё мебуромадем, ин ҳамин ҷода машқ мекардем, медавидем. Яъне бо ҳавои тоза тамрин мекардем. Хуб, акнун ҳаму заҳматҳову меҳнатҳои имрӯз самар овард? Самар овард ҳамаш. Шогирдон чӣ хел ҳастанд имрӯз? Шогирдо созам хеле. Хуб, ҳастанд нафароне, ки дар мусобиқаҳо иштирок мекунанд? Ҳаста, бачае ки ҳастанд 2000, 2002 дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ, мусобиқаҳои шаҳрӣ да баромадҳои хуб мекунанд, ҷойҳои намоёнро ишғол кардагианд, якм, дуюм. Хуб, боз оянда чи аст? Оянда, нақшаҳо, оянда? Оянда ҳам шогирдоро тарбия кардам, шогирдоро тарбия кард, чизе медонем, худмон медонем, авёро дар шогирдо омӯхта ёд додам, мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ, берун аз ҷумҳуриявӣ иштирок кунад, парчамбардори миллат шаванд. Беҳтарин аст, ба шумо муваффақият. Раҳмат. Ин тамрингоҳро Дадахон Қурбоналиев аз ҳисоби даромадҳои худ соли 2015 ба истифода дод, ки барои бачаҳои деҳот як такони хубе бахшид барои пайвастан ба варзиш. Ҳамарӯза дар ду баст наздики 50 варзишгар дар ин ҷо машқи гӯштин мекунанд. Чун ин бачаҳо аз маҳорати хуби мураббиашон огоҳ ҳастанд, зиёдтараш ӯро дидаву ба тамрин омаданд ва мехоҳанд ба монанди ӯ гӯштингир шаванд. Ина қапидагем, тарафи чап нишон метиҳем, тарафи рост медроем. Ина хел қапидагем, медроем, неми диде мепартем, фаҳмо. Мо хурсанд ҳастем, ки дар деҳаи мо толори зур ва хуб кушода шудагист. Мо баъд аз мактаб омада ба толор машқ мекунем. Мураббии мо Дадахон Қурбоналиев гӯштинро ба мо нағз дарс метиҳад, хубу аъло дарс метиҳад. Мо фахр мекунем, ки чунин устоди хурд дорем. Вақте мо машқ мекардем, ки имконият набуд, деҳо зал, толоро набуд, толорои варзишӣ набуд, толорои гӯштини миллӣ набуд. Мо ҳамин роҳи дароз мекашидем, ки азоб мекашидем барои тамринкунӣ, гӯштини миллиро ёд бигирем, гӯштини дзюдоро ёд бигирем. Барои ҳама ҳам деҳада як зали гӯштини миллӣ ҳуй кардем, бачаҳоро тамрин тиҳем, азоб накашанд, ранги худам азоб накашанд, онҷо ёд бигиранд гӯштина. Тамоми падар модарон хурсанд ҳастанд, ки мо аз шаҳр дуртар ҳастем, шогирдон наметавонанд ҳамин шаҳр рафта, хурсанд ҳастанд, ки ҳамин толорда машғуланд, бачаҳошон, писарашон тамрин мекунанд. Ҳама миннатдор аст. Дар ҷодаи гӯштини миллӣ ва ҷудо он чиро, ки Дадахон аз мураббиён омӯхтаасту медонад, имрӯз ба насли наврас меомӯзонад. Наврасони чанд деҳае, ки ин ҷо барои тамрин меоянд, дар зеҳнашон фақат як чиз аст: муаррифии Тоҷикистон дар арсаи ҷаҳон. Барои мусобиқаҳо яке кор накардӣ, танбе метиҳад, дар гӯштини дзюдо шидо метиҳад, фаҳмидем? Аммо усула бисёртар кор кардан дар кор, барои мусобиқаҳо кор кардан. Падари ман гӯштингир буд ва ман завқ кардам, ки ба машқ кунам ва тамрин машғул шавам, ва ба падарам гуфтам, ки ман маро ба толори варзишӣ бар ва манро ба толори варзишӣ овар. Ва як тӯли як сол шудааст, ки ман дар зери мураббиям Дадахон Қурбоналиев машқ мекунам. Ман дар ин толор бисёртар дар гӯштини миллӣ машқ мекунам ва дар оянда мехоҳам, ки ба гӯштини дзюдоям худро бисанҷам. Барои варзишгари хуб шудан аз сидқи дил меҳнат кардан дар кор ва бадани худро обу тоб додан дар кор, обу тоб додан дар кор. Дар ҳамин хотир ман мегӯям, ки бузургон гуфтаанд: меҳнат накунӣ, роҳат намебинӣ. Барои ҳамин ман кӯшиш мекунам, ки номи миллати худро ба монанди дигар паҳлавонон, ба мисли устодам Дадахон Қурбоналиев, номи миллати худро ба дунё муаррифӣ кунам. Ростӣ, на ҳама варзишгари хуб мураббӣ хуб шуда метавонад ва натиҷаҳои нағз дода мешавад. Дадахон дар ҷодаи мураббигиам муваффақ шудагиай аллакай. Бигзор, ки ягон сол, агар 3-4 сол кор карда бошанд, ана дута шогирди худашон ҳам, Сарвар Абдушукуров ва вазни то 60 кило ва Озодбек Ҷураев дар вазни сангин назди ман аллакай равон карданд. Ҳозир ҳарду ҳамун шогирдои вай дар мусобиқаи чемпионати республика, чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба дзюдо то вазни 60 кило дуюм ҷо ва вазни сангин байни ҷавонон қаҳрамон гаштанд, ҷои дуюм, ҷои сеюм. Ин аллакай як пешравӣ, яъне ки ҳамчун нишон медиҳад ҳамчун мураббии хуб шудани Дадахон Қурбоналиев. Чандин мусобиқаҳоро дид, баромад кард, камбудиёро ҳамаро ислоҳ кард, медонад, дониш нағз, фикриш нағз. Боварӣ дорем, ки барори корш бута, кушоиши кори бута, нағз тарбият кунад фарзандои нағз, гӯштингирои нағз барора дар арсаи байналмилалӣ, мо фахр кунем, ки аз номи Тоҷикистон. Заҳмат кашад, меҳнат кашад, мумкин мураббии хубам шавад. Барои бачаро тайёр кардан бо чӣ қадар заҳмат, чӣ хеле ки устод Раҷабов дар он кас заҳмат кашидан, ба он қуллаҳо бурдан, расондан, инам метавонад кор кунад. Ҳама кор аз кардан. Чуноне ки гуфта шуд, Дадахон Қурбоналиев аллакай дар ҷодаи мураббигӣ низ қадамҳои устувор гузошта истодааст. Ҳадафи аслии ӯ ҳамин аст, ки ба мисли худ ва дигар паҳлавонони шинохтаи тоҷик бачаҳои беҳтаринро омода намояд, зеро ба гуфти ӯ варзиш ҳам эҳтирому ва ҳам ҷасорату мардонагиро ба ту мебахшад. Солҳое ки ман машқ кардам, тамрин кардам, ман чизеро фаҳмидам, ки ҳамин барои инсон, барои якм саломатида хубай, бо миллата обрӯша бардоштам дар берунаи кишвар, миллата баланд бардоштан, парчама баланд бардоштан. Ҳай, ман ина заҳматҳои бисёр кашидам, меҳнат кардам, тамрин кардам. Хурсанд ҳастам, ки мардум мара эҳтиром мекунад, ҳурмат мекунад. Вақте ки ман меоям ай гӯштинҳои наврӯзӣ ё мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ меоям, мардуми деҳаҳо мара хушрӯ пешвоз мегиранд. Дадахонро ягона умеди бузурге дар дил мондааст ва он ҳам бо чашми сар дидани пирӯзиҳои дастпарваронаш дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ, ки албатта бори дигар дар ин сарзамин номи некашро ба ёдгор боқӣ хоҳад монд.